Ба фикрам, ки соз шид. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, тамошобинон, ҳамватано, дӯсто. Ростёли дар лайфда касе ҳам ку надромада, мо ҳам дери баъд омадагим. Қариб соат мода 10 шидистай, соати Тоҷикистон 3 соат пеш ё Тоҷикистон соат ними шаб шид ё яки шаб шид. Ман мехостам видеоро запись бикунам, сабт кунам, партум дар интернет, лекин гуфтам, ки намя дар пахши мустақим бикунамаш, яке шояд ягон кас ягон суол дора, ягон чи президентӣ меша, ягон чи президент мехоҳа, дар ҳол ҳамда ҷавоб шудем саволша. Як дақиқа. Хоб, хай, ман ҳамин видеоро запись мекунам, мемонам, иншаалло, дар ҳами ютубда. Баъдан сабтша метавонед, ки шумо тамошо кунед. Рости, ман чанд бор ҳами дуромадам, буромадам, дуромадам, буромадам эфир, ҳами лайфда. Дигар ба ҳамин хотир мардум фикр карданд, ки ман аз санҷиш гузаронистам. Давом додиста, рафтиста. Як лаҳза. Рост, ман гуфтум, дар суҳбата давом бутам. Яке дар рафти ӯз барнома гуфтам, ки яке медроя бо мардими дуромадагӣ, баъд ин мавзӯъ чия, дар чӣ бора суҳбат кардиси, гуфта бо айсарака мепурсанд. Барои ҳамин як тавре суҳбат бикунем, ки барои ҳама фаҳмо бошад, хубтар мешавад. Камтар сабр кунем, коям казига, иншааллоҳ, будрояд. Имрӯз ман видео партофтам, имрӯз дар ҳамин ютубда, дар сари замини чикрида, ва ҳамн качествоаш, ҳамн сифаташ хеле беҳад, сифаташ бемаънӣ буд. Лекин намедонам, 240 буд. Ман вая сабт кардагӣ будам, Full HD набуд, не ки HD буд. Чӣ бо хеле омад, валлоҳу аълам, хеле сифаташ безеб омад. Лекин ин чикриёш қатимон гирифтем, овардем, а панҷ шашта чиндем. Ин ҳамин дӯстое, ки ду нафари, се нафари анҷа, се нафар, ба хотири Аллоҳ, як касе ки бошед, як поделитесь кунед ҳамин видеоро, ки ягон каси дигаам ба як будроян, як камтар мавзӯъ гармтар бигзарад, суҳбатам Хубтар гузарам. Аслан ку ма дар бораи ки мисол видео, масалан, тамошобини зиёд бигира, мухлиси зиёд дошта боша, ин чизо ман аслан муҳим нест, аслан муҳим нест, барое ки ман то ҳамин рӯза, то ин рӯзе ки ҳастам, ин канала чанд видеое ки партофтагӣ ҳастам, вале ман ягон бор хеле дидагӣ нестам, ки амро мегӯян ютуб пул кор мекунанд, чӣ хел пул кор мекунанд ва чӣ хел рӯй мекунанд. Валлоҳи қасам, оли кардагӣ нестам, оли ман ягон бор дидагиам нестамаш. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Комментариро ман чӣ мехонам инҷа? Ба фикрам. Салому алайкум, бародар. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ, бародар. Чия? Бахшиш, тамом, дига ишана чиқим. Хайр, чо карди, ҳазрат? Ҳичи, Кока-кола. Ҳичи, ҳами якда масъалаи доғи рӯз дар ҷомеа аст алон, амо масалан мушкилотҳои доғи рӯз дар ҷомеа аст. Оиди аму гуфтем, якам тақати мардум суҳбат кунем, ба мардум бирасонем, ки чӣ хел мешавад, ки сари раҳша бигирӣ, чӣ хел бояд пешгирӣ кунӣ, чӣ хел илми офатҳоро бояд ки айбайн бурдан мешавад. Ҳамира оиди ҳамин гуфтем, камтар як суҳбат кунем ва ба мардум бифаҳмонем, бирасонем. Ба ҳамин хотир мо ку, алҳамдулилла, хуб, мо дар он мушкилот нестем. Яке мушкили мардум мушкили моа. Ба ҳамин хотир хостем, ки ба мардум суҳбат кунем. Ташаккур, бародарҷон, ба шумо ҳам ташаккур. Иншоалло, ки манам хайри шумоям. Мегӯем, сараш кунем ҳам суҳбата, дигар нигоҳ накунем, ки ки меяд, ки намеяд. Ҳам ютубда мемонемуш видеора, баъд мардум тамошош мекунанд. Охиён шаш кас дар пахши мустақим тамошо дорад, ҳафт кас, як се кас, як агар шавад 10 кас, мумкин ки сарш кунам. Мегиша, мегирем шумо ҳашт каси, ду кас дигар шава, мегиремш. Бо поён шид. Сиқа чикири овардам, таво сари замин нахӯрдем, дар хона овардам бихӯрам. О, салом алейкум, иншоалло. Бори дигар салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, тамошобинон. Аввал касое ки дар пахши мустақим ҳозир ҳузур дорем ва касоеам ки баъд видеоро тамошо менем. Ман ростӣ мехостам аввал дар бораи ҳами интернет суҳбат кунам камтар. Фикра зимин рафтем, чӣ дидем, бародарҷон? Ду аввал мо суҳбат кунем, баъд саволотонро бинависем, ои саволотон ҷавоб медиҳем. Хуб, дар бораи интернет ман мехостам, ки суҳбат бикунам. Интернет, ак интернет хеле ҳам қимат шид. Як гигабайташ 30 сум буд, ҳозир 62 сумаш кардам. Як баровард қиматш кардам, як баробарам зиёд қимат кардан нархи интернета дар Тоҷикистон. Рости, хай, чӣ хеле ки шумо медонем, хеле шавди мавзӯъ дар байн буд, ки оид ҳамин мисол бикунам. Ман суҳбат накардам то ҳамин ҳозира, ягон бор дар борааш ягон чиам нагуфта будам дар бораи интернет. Ростӣ, як ман хеле ки ман мисол бовар доштам, ки ин намешавад, ман мегуфтам, мешава ин чиза. Хай, гуфтам, вале ку сабр кунем, ку чӣ гап мешава, ку чӣ гап мешава, охири корро бинед, баъд хай ягон чи мо ҳам саҳмона бигузорем. Лекин хай, имрӯз шид, имрӯз шид. Ин сабабаш чиай? Сабаби я ҳамаира мо шумо 100% медонем, ки сабабаш ай калағавси Эмомалӣ Раҳмон ай. Ҳамаи кор бо дастуру амру фармони ҳама одам мешавад. Хай, уна раиси вазири алоқаи Тоҷикистон Бек Зуҳур, як тайлоқ, як беақл, як ҳайвон. Бахшиш бошад, як ҳайвон, як ки як авбош овардагиян, вазири алоқа мондиян. Ту сифати ту гапзанӣ як вазира нигоҳ ки, як вазир, вазири алоқа гапзаниша нигоҳ кун. Вақте қатиш суҳбат кардам ва варуша сиёҳ кард, гуфт, ки ман ахборро тамошо намекунам, ахбори худро тамошо намекунам, ман китоб мехонам. Олон ки як одаме, ки дар ту дар бахши ҳамун чӣ кор мекунӣ, интернет, сару кор ба интернет дорӣ, ту модоме ки и хабарҳоро интернет барои ту мисол интерес накунӣ, тамошо накунӣ, ту чӣ хел мисол Фейсбука гуфтӣ, ки налог буспора? Ту чӣ хел ҳозир Гугла мегӯӣ, ки налог буспора? И тасмимҳоро ту мегирӣ. Ту чӣ хел агар ёро гуфтӣ? Ту чӣ хел фаҳмидӣ, ки модоме тамошо накунӣ, ту вақте якша тамошо накунӣ, масалан, Ютуба тамошо накунӣ, Фейсбука тамошо накунӣ, чо тамошо накунӣ, расонаҳои хабар тамошо накунӣ, та айҷо медонӣ, ки и каналҳода, масалан, дар ҳамин сомонаҳои интернетида, дар кадом сайтҳода чӣ қадар одамое, чӣ қадар одамо тоҷико тамошо мекунанд, ки интерес дорад, ки ту дар оҷа барои пулкоркунӣ хитон. Дурӯғ гуфт. Фақат ин буд, ки яке гуфт, ки рӯзноманигор ай давлатҳои хориҷа савол метаҳад, давлатҳои аврупоӣ савол метаҳад, ба ҳамин хотири ӯ дар авто дод, гуфт, ки ман китоб мехонам. Хуб, ана ки нархи интернета дар як вақт дар Исфарада мардум ҳамин хабар дар интернет нашриштагӣ буд, ки мардумои Хуҷанд, Исфара, ҳамҷо наздик ба Қирғизистон, симкартҳои қирғизӣ мехаранд, симкартҳои қирғизӣ мехаранд, интернети Қирғизистонро истифода мекунанд, чунки дар Қирғизистон нархи як гигабайт интернет, 1 гигабайт интернет 7 сомони, 7 сомони тоҷикӣ, дар ҳоле ки ҳамон вақт дар Тоҷикистон 30 сум, 32 сум буд. Ҳамин хабар дар Қирғизистон 7 сомон буд, 7 сомон ва ҳаст. Ӯ кишварҳо, масалан, нархҳои интернет чун вақте ки як бора мисол ай боло буд, мисол 40 сум, 50 сум бошад, оҳиста оҳиста омад 45, 40, 35, 30, 25 тамта поён омадан гирифт. Дар кишвари мо баръакс, боло рафт. Ё мегӯянд, ки интернет дар саломатии инсон зарар дорад, дар майнаи сари инсон зарар дорад, дар дигар ҷои инсон зарар дорад. Мисли оне ки ғами моро хӯрдистанд, мисли оне ки ғами мардумро хӯрдистанд, дар ғами мардумам ба хотири саломатии мардум гуфтестанд. Агар не, рӯша сиёҳ мекунад ёқи падар. Инами Эмомалӣ Раҳмони калағавз ку. Валлоҳи, рӯша сиёҳ мекунад. Як маҷусии лаин рӯша сиёҳ мекунад. И фақат ай пеш интихобот, бародарҷонон, ман ба компютер баъдан мехонам. Ай пеш соли 2020 интихобот дора, интихоботи раисҷумҳурӣ мешавад. Хчаку қишқори миллат кардагиай, фазои ҳами интернета маҳкам кардистаем одам, ки ҳами доступи мардуми, ҳами мардуми тоҷик дастрасӣ ба интернет кам дошта бошанд ва надошта бошанд. Чунки ҳамин мардуми Тоҷикистон чун вақте гап мезанӣ, чӣ хеле ки мо, мисол, ай Тоҷикистон қадар дурем, хабарое ки мо, мисол, даст мебинем, тамошо мекунем, хабардор мешавем, мардуми хеле ҳамин дуруи дохили Тоҷикистон огоҳ нестанд, чунки мушкили интернет аст. Ҳозир асри 21, асри илму техника, асри технология. Бидуни интернет намешавад зиндагӣ, бидуни интернет тамоман намешавад. Ман як моҳ интернет надоштам дар хонаам, сарам вайрон шудагӣ буд, намедонистам чӣ кунем. Як моҳ интернет надоштам. Дар ин кишварҳода интернет ройгонай, бепул, бепул. На барои задагианаш мо вақте ки аямо вақте омадагӣ, ман дида будам, то ҳозирам ҳаста ҳамин раҳода задагия интернет. Баъзе ҷо задагия як соата, валлоҳу аламо, як соат, як соат интернет. Ҳамун вайфай ҳамун чи рамз надорад, дохил метавонӣ кам хеле як якбора дохил шавӣ, як соат истифода мекунӣ. Уҷа барои, мисол, ҳамин хориҷиё ё ки барои одамое ки дар раҳ мондагӣ ё симкарта надора ё чӣ надора, ҳамун интернета ройгон метаҳанд барои ягон занг задан, ягон роҳ ёфтан ё ягон дӯстша, рафиқша, ягон касеро, ки дар короша пайдо карданаш. Як соат истифода мекунӣ, баъд як соат маҳкам мешавад, бо ҳамун интернетш маҳкам мешавад, мебура, бо сарка медора, бо пайваст мешавад, мисол, истифода мекунӣ. Яке ин бадбахтие ки Эмомалӣ Раҳмон кардагия. Шумо агар шоҳид бош, агар шумо дида бошед, якчанд рӯз пеш дар Грузия раиси шаҳри ҳамо Тиблис, пойтахти Грузия, як қонун бировард дар бораи чи таксиҳо. Таксиҳошона бояд ким чӣ қадар ранг бикунанд, бояд ки якранга бошад, ихел боша, охел бошад. Аммо мардуми Грузияро шумо дидед, на, чӣ хел дар саҳна биромаданд, чӣ хел футурот бардоштанд зидди раиси шаҳр. Гуфт, ки хайр, хелиш накунем, ӯ краскаи дигар хелиш бикунӣ. Ӯ хелам қабулш накарданд. Се чор намуд, се чор вариант пешниҳод кард раиси шаҳраш, ягон намуд қабулш накарданд. Билохира тасмимша пас гирифт. Ягона мушкилоташ, роҳш ина ҳамия, ки ҳама бихеза, эътироз бикунанд. Нигаҳ ки мову шумо дар ғарибӣ омадагим, бори як бриданон кор мекунем, падар, модар, зан, фарзанд ҳама дар дохили Тоҷикистон, ай пушти ҳукумат, ай пушти режим, ай пушти режими Эмомалӣ Раҳмон мо ғариб шудем. Мо дар ватанҳои ғариб омадем, ин бида дар ғарибӣ азобу уқубати ғарибиам мекашем. Баъзан интернета барои мо маҳдуд мекунанд, намемонанд, ки, мисол, барои ба наздиконмон суҳбат дошта бошем, дар алоқа бошем. Аслан мо, ҳар як кадоме мо ӯҳда дорем, ки, масалан, дар пеши фарзанд, дар пеши занмон бошем, дар пеши модармон бошем. Фарзанд таваллуд мешавад, масъулият дошта бошем, тарбия бикунем. Оё чӣ хел калон мешаванд, чӣ хел россиябиёк мешаванд, чӣ хел 18-сола мешавад, россиябиёк мешавад, ӯ дигари 18-сола мешавад, башура мешавад, мо ира ҳечи намедонем. Ха, алҳамдулилло, ки, мисол, ҳами дунёи маҷозӣ, инами интернета камтар барои мардум як фурсат бигем, як чикор, як беҳбудӣ барои мардум кард, ки мақсад ки пеш набуд ҳамин чизо. Мисол, ба телефон гап мезад, телефони хонагӣ буд, симӣ, ҳамин салому алейкум, алейкум салом, кӣ буд, чӣ буд, дар ҷо буд, хеле мушкилот буд. Ҳозир хеле беҳтар шудагӣ буд, ки Масалан, видео қати занг мезадӣ, имо, Вайбер, Ватсап, дигар фарзанд ҳам медидӣ, метавонӣ саҳар мега ҳоли фарзанд хабардор ша, қади ҳамсарат гап занӣ, қади падару модарат гап занӣ. Хай, лоақал аз зинда пешам ки мисол дида натонӣ, тариқи интернет метонисти ки бибинишон. Лекин ё баъзан мо аслан хеле бигирем, ё бояд ки интернета барои мардуми Тоҷикистон ку ҳамин куллан ройгонш кунанд, ки ҳамин мардума мо ғариб кардагиам, дар ғарибӣ рафтагиан, кор кардистанд ай пушти мо. Якта дуюмишин ки иқтисоди ҳамин кишвар дар дасти муҳоҷироа, дасти муҳоҷироа ки иқтисоди кишварро барошта. Ӯ тараф будагиш ӯ пашка қади рубла рӯи кистанд, ис Амрико, Аврупо, дигар дигар, доллар, евро, рубл, динору дирҳам, тамоми намуди пул. Ҳамин чӣ миллати тоҷик дар хориҷи кишвар чӣ қадаре ки ҳастай, ягонтаи сармояра ай дохили Тоҷикистон кашида баровардагӣ, дар Аврупо сармоягузорӣ кардагӣ бошад, дар Русия сармоягузорӣ кардагӣ бошад ё дар Амрико пулша гирифтагӣ бошад, бурда бошад, дар Амрико сармоягузорӣ кардагӣ бошад, накардагиа. Баръакс, мо меоем ки аз хориҷ пул бифиристем Тоҷикистон. Баъзан ҳаминам ино моро дар ҳеҷ ҳисоб намекунанд, дар ҳеҷ ҳисоб намекунанд. Барои чӣ ҳисоб намекунанд? Барои чӣ? Барои он ки ё зиёд иқдомҳо гирифтанд, зиёд тасмимҳо гирифтанд, зиёд қонунҳоро дар байн гузоштанд. Мову шумо ҳеҷ кор накардем. Мо шумо мо чӣ кор кардем? Мо, масалан, дидем, ки чор кас мухолифо баромадан, иқа ваъз карданд, гуфтем: «Хайр, наво кардан ку, не, и хеле намешавад, бояд ки ҳар кас аз ҳаққи худаш дифоъ кунад». Э мардуми Тоҷикистон, э шермардои Тоҷикистон, шумо лоақал дар ҳамин Русия ҳастем. Дар ҳамин Русия шумо мебинем, ки ҳамин мардуми урус чӣ хел норозигӣ баён мекунанд зидди мақомоти Русия, зидди Путин, зидди дигаре дигар, чӣ хел норозигӣ баён мекунанд. Масалан, барои боло бурдани нархи нафақа, барои дигар, барои об, барои свет, барои тамоми чизо унамвор мекунанд. Ин чиза шумо мебинед. Ҳоло ки агар ман агар ози ай Аврупо суҳбат бикунам, мегӯянд, масалан, ки тоҷикҳо дар Аврупо нестанд, ё Амрико суҳбат бикунам, ё дигар дигар суҳбат бикунам. Дар Русияам ҳастем. Ҳамин Русияда ҳамин шумо, мо шумо мебинем, ки мардум чӣ хел мекунанд. Як бор ёд бигирем, эътироз кардана ёд бигирем. Ҳеҷ кара дар даҳанаш намепаронам. Она шаво барои ҳамин ҳолае ки ман биём дар Россия ранги саг вори кор кунам, гастробайтер, чука, дигаре, дигаре, дигар, болои сӯхта намако интернета бигирам, маҳкам кунам, ки ман натавонам ки дар чанд рӯз қади зана, фарзанда, қади хонагию падару модарам гап занам. Ҳамин ҳола, ҳамин зиндагия. Унам калағавс омадагия, калағавс Эмомалӣ Раҳмон оз дар Россия бояд қад диаспора вобихӯра, қади дигари дигараш вохӯрӣ бикунад. Шумо метавонед дар Россия, масалан, аму ҳастай, аму лидеро, масалан, лидеро, пешдроё, дигаре дигараш ҳастай. Унаму аки ман рекламаш кардан намехоҳам, мисол, номша бигирам. Уна, масалан, калони тоҷику Иззат Амона, дигаре дигарош, уна дар Русия, уна воқат маслиҳат бикунем, ягон ҷо бигире, тазоҳурот бикунем. Калағавс наомадагия, калағавса бигӯе, ки чӯ интернета қимат мекунӣ? Э ҳайвон, бугӯ, як бор биё дар дуруи сохтумон кор бикӯ, битон бикаш, ман мефаҳми ҳаёта. Хуни халқа хӯра, дар Тоҷикистон кайф карда гашта, сарат ранги сари хук шудагӣ, инҷо дам шудагӣ. Охи падар. Болои сӯхта намакобо мехезӣ, интернета қимат мекунӣ. Ҳичто намегӯянд. Мардуми Грузия кадан, ям каса киштан. Мардуми Армения кадан, ям каса киштан. Русия чанд бор мардумаш митинг кард, ям каса киштан. Украина кард, киштан. Беларусия, Аврупо, Қазоқистон, Қазоқистон, инаме Қазоқистон, Қирғизистон киштан ягон каса. Ҳоло он ки ҳамин зиндагие ки дар сари миллати тоҷикае ку, ӯ зиндагӣ нестай. Ӯ бумбири, ӯ сабукут меғалтад. Қатъи як одам қатъиан бегага задам, як шинос қатъи дар Россияда, Москвада бега кор омада, даҳани дар ҳамон хонада милисоҳо ҳамҷа гаштаистанд. Даҳам берун гаштаистанд. Мегӯм, чӣ кор мегӯ, чиро намедорӣ? Мега ки инҷо милисои судагиам. Мегӯм ки нарам. Чуа надорӣ ҳуҷҷат? Дорум ҳуҷҷату. Мега, ё ҳар кор карданаш мумкин аст. Масалан, мега ки регистрация фальшивая. Мега, масалан, 1000 сум, 2000 рубл, баъд ҷавоб медиҳем. Ҳоло ки мегӯям, медонам ки, масалан, оригиналай, масалан, фальшивый нестай. Не ки и беқадрия, и беманзалатия болои сари мо кӣ овардагиай? Кӣ овардагиай? Оё ин бадбахти Эмомалӣ Раҳмон наёвард? Наёвард, инами овард. Мо, масалан, дар агар мо кишварҳоро муқоиса кунем, гу ҳамин кишварҳое ки ҳоли кишварҳое ки агар мо, агар ба гуфти, агар мо бигӯем ки ҳамин кишварҳое ки, масалан, мисли ҳамин Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурошон, масалан, 20 сол, 30 сол сари қудрат шиштагиа, муқоиса бикунем, ба ягон чи Эмомалӣ Раҳмон баробар шуда наметавонад, ба ягон таш. Узбакистон буд ки Узбакистон имрӯз силоҳ мебурора, самолёт мебурора, нефту газ дора, нақлиёт мебурора, тамом чиз истеҳсол мекунад Узбакистон. Қазоқистон ай ӯ дар пешрафт чӣ вазъ бинад ку, як шаҳрванди Қазоқистон дар Россия бизананд, як шаванд, дар дил маҳкам кунанд. Намекунанд. Туркманистон мардум то имрӯза гази, свет, об бепул буд. Чӣ чиз барои Эмомалӣ, дар ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон чӣ чиза барои мардум ройгон кардага? Чӣ чиза, чӣ чизе ки ҳасте ки барои мо ройгон? Ини паданалат дар кӯҳ мебуроя. Ин неъмати худо дода ки Худованд додага бори бандаш ки бихӯра, дар кӯҳ мебуроя, кӯҳ мерава, мечинӣ. Барои гуфт ки андоз биспорӣ, гили сияҳгӯш начинӣ. Чӣ чиза Эмомалӣ Раҳмон барои мо ройгон додага? Ҳоло ки чӣ мо бояд ӯ чӣ талабам накунем? Аслан мо бигем ки ягон чиз Эмомалӣ Раҳмон барои мо ройгон буда, ӯ моли мо. Мо бояд ки ба зур ҳаққи худмона соҳиб шавем, ба зур бояд соҳиб шавем. О, имрӯз омадага дар Русия зора мекунад, пеши Путин гарданакша каҷ мекунад ки Путинҷон, ха ками шаҳрвандои мана авф ки, визош наҳӯй ки, илтимос, бачаи бачита садқае биёянд, ҳаминҷа кор кунанд. Нахоҳ як президент, як раиси ҷумҳур, як кишвар, як калағавси ҳайвон биёяд пеши як президенти дигар, гарданша каҷ кунад, ранги сағирҳо зора кунанд. Кай ту бугӯ ки омадӣ ки ҳамин масъалаи муҳоҷират, ҳамин Путина кай тенадида ки ҳамин масъалаи муҳоҷирата гап назада будӣ? Кае ки қатъи Путин во бихӯра, хаяк, илтимос, ака, ҳамун шаҳрвандои мара вайшон ки. Визошона вай ки биён ҳаминҷода вай кунанд. Як раиси ҷумҳур зора мекунам, дар Тоҷикистон биён, бира мактаб бисоз, дар Тоҷикистон биё, бира ине сармоягузорӣ, илтимос, биё сармоягузорӣ кунед. Бояд воё худшон кишвари хориҷа бояд воё пул битан дар Тоҷикистон, ҳукумати Тоҷикистон дар Тоҷикистон пул битан, ки мо иҷозат мо кишвари шумода сармоягузорӣ кунем. Баръакс, Эмомалӣ Раҳмон зорашон киста. Лекин мушкили ин кор, бармегардем сари интернет, мушкили ин кор як чизи дигар аввал бугум. Ина видео нашр кард дар як дуруя зами имрӯз сабт шида, як дар дуруя мошини хеле газел боша, чӣ боша, валора ранг, як вагон оред, 20 одам ранг гӯспанд, 20 гӯспанд одамам нагӯ мешавад, барои ки ӯро гӯспанд, ӯро одамам хел бор намекунам. 20 гӯспанд гирифтиам, бор кардиам, қурбонишон бурдистанд. Ё ҳамаш ай Тоҷикистонам. Мардум инсонав хел бор намекунанд дар мошин, гӯспандам шояд хел бор накунанд. Шаҳрванди Тоҷикистон, миллати пешводори тоҷик, миллати пешводори тоҷик бепешво намешавад. Пешво яъне ки пасво. Пешвои тоҷикони дунё будай бо Калағавси Эмомалӣ. Хулоса, ягона роҳе ки мо бояд ки сар, агар мо метавонем бартараф кунем, тазоҳуротҳое. Дар ҳама ҷо тазоҳурот мекунем, дар Русия, дар Аврупо, дар Қазоқистон, дар Амрико, дар тамоми ҷо пеш сафоратҳо тазоҳурот мекунем. Алалхусус ҳама ҷои гармтаринаш Русия. Консулгарӣ дар Питер аст, дар Москва, дар дигар дигар ҷо аст. Гирдиш ку, гирдиш ку, нархи интернет буд дар Тоҷикистон 30 сум, як гигабайта 10 сум бикӯ, 10 сум. Бугӯ ки шуморо вазифатоне ки таъмин кунед интернети мо. Аслан ин бадбахтҳо бояд ки чиптара бепул бикунанд, чита самолёта ки бирама биёрам мардум пеши зану кӯдакошон. Не ки иё парвои мо шумо надоранд. То замоне ки мо ба сухан барам намекунем, валлоҳи қасам, валлоҳи қасам, инами гуфтесам, инами агар ба ӯ масалан ба дили чум дидан ирӯз мардуми мо ҳама кошта ба дили мега шумуше бинам, оку дили тиқати намешавад. Буро бугӯ ки инем ошкор ки э калағавз, барои чӣ нархи интернета қимат кардагӣ? Ина ҳамин ман мана шумо ҳамато худтон медонед ки чанд сол шид, инами чанд сол шид ман дар ҳамин интернет гап мезанам, видео мекунам, пешниҳод мекунам, даъватон мекунам. Қатъи ҳамин шумо ина ҳозирам гап зестам, алҳамдулилло, намурдам, ҳеҷ ка киштан натонист. Гарчанде чандҳо чандин боро гуфтагиан, ана мо тра медонем, дар нимагиё зиндагӣ мекунем, ана мо тра медонем, ти хели, ана мо тра медонем, ту хели, ана мо тра мехапем, тухмота мекафонем, ана мо дар кафни даст гирифтагиан, ана мо мехапем, ита мекунем, ута мекунем. Не ки ҳеҷ кор накардиан ку. Инеми хел ҳар кас бояд ки ҳар як ки мо нимхел буроем, хеле эътироз бикунем, эътироз бикунем. Агар накунем, инем хел мемонем. Бало ба пас, бало ба пас чине, пага рӯзеш мешавад ки инем одам, валлоҳ қасам, метавонад ки оксигени мо пул бигирад. Барои оксигене нафас мекашӣ, андоз месупорӣ, мегӯяд. Он рӯз ту фикр накунӣ ки ту метавонӣ ҳам чӣ гуфта. Имрӯз интернет дар ҳамин ҷиҳат устуғон, интернет барои ҳар як одами мо як устуғоне аст, ки ин инҷа дар риск кардагиай. Неки ягон таймо наметавонем ки намехезем, бихезем, дига бигем. Барои чӣ? Унам чӣ гунае ки мегӯянд, ки як лаҳзаи гуворое буд, ки дар рӯи занаш об шапид ку, хес занаш футболаш кард, гуфт, ки зурӣ, зурӣ айтай чодар сар мешавад, айтай чодар. Не ки мо хеле ҳуқуқмонро талаб кардана о 20 сол пеш бояд, 20 соло гузашта, соли наваду чанд бояд мо сар мекардем. А ишта хаб ки, а ушта хаб ки, хайна ишто пига хуб мешавад, хайна пига игаш хуб мешавад. Кулли умум бадтар аст, беҳтар нест. И бадбахти лаин ҳеҷ вақт хуб намешавад, ҳеҷ вақт. Шумо, мо, шумо фикр накунед, ки инсон рӯзаш мешавад, ки ислоҳ мешавад. Ҳеҷ вақт намешавад. Дар 27 сол, 2018 мо як и калағавс, як мушкили барқ худмон истеҳсолш мекунем, айсару гӯшмон хирехтагия. Мушкили барқаку ба куллай ман бурда наметавонам. Бо мо интизор дорем, умед дорем, ае ки и бадбахт ватани моро обод мекунад, кишвари моро обод мекунад, дар оянда барои моро ягон кор мекунад. Заряд телефони ма камтар бошад, телефонро пештар қафам. Ва нафарое ки тарафдори Эмомалӣ Раҳмон ҳастанд, ободӣ, осоиштагӣ, Тоҷикистон пешрафтагия. Чӣ пешрафтагия? Ҳамун чор сохтумоне ки 20 табақа, 15 табақа ҳамхелӣ сохтан, дар Душанбе сохтан, ҳамин пешрафтагия. Тоҷикистонро шумо аслан айдиш, Тоҷикистон ай Душанбе фарқ мекунад. Хеле шумо гап мезанед. Шумо, ман фикр мекунам, ки Тоҷикистон Душанбе фақат, тамом. Ӯ мардуми Кӯлоб, мардуми Ғарб, мардуми Данғара, не, мардуми Данғара бояд шоти кирмак шоли об мехӯрад. Масалан, Бадахшону дигари дигар ҷо, ё инсон нестанд, ё ҳайвонанд, ё зиндагӣ барои ё зарар доранд. Бояд дар дуруни бӯй, дар дуруни лой, чал, бӯи ги гов, бе свет, бе ову уво бигарданд, хеле во бигарданд. Во ҳеҷ гап надорад. Ҳамин Душанбе бояд чизе бошад, Душанбе бояд бошад. Ӯ шаҳрванди Тоҷикистон нестанд. Ӯ ҳақ надоранд, ки свет дошта бошанд, ҳақ надоранд интернет дошта бошанд, ҳақ надоранд, ки раҳшон асфалт боша, лой набоша. Ҳақ ҳеҷ чизро ҳақ надоранд. На мардуми кӯҳистон ҳақ надоранд. Ва инам ҳамун чор ҳамун сохтумони бетоние, ки сохтанаш ба нархи қимат, ҳеҷ кас рӯш намерасад бихараш дар пойтахт, ира ӯ ободӣ мегӯянд. Як бор шумо бидуред, дар интернет Гонконг бизанед, ба русӣ Гонконг мешава, ба англисӣ, ба англисӣ агар бинависӣ, Ҳонконг мешава. Ҳонконг бинавис, кишварам нигоҳ кунед, чанд миллион аҳолӣ дорад, кишварро чӣ хеле обод кардагиай. Чени Душанбе, давлати чени Душанбе, мумкин аст Душанберам хурд бошад. Сохтумон ана нигоҳ, чӣ хел сохтумон кардагианд. Шумо чор иқад, ман намедонам, шумо чӣ хел мардум, чӣ хел ҳеҷ чиздаги нест. Ақаллан Россия рафт, дигар дигар ҷо рафт, як бояд шумо дида бошед, ки наху онаша о бара як сексияе ки. 15 этажа бисоза, ҳамун сексияи паданалат барои ма ободӣ боша, пешрафти кишвари ма боша. Хай, бачи, охи, и ягон чизи хеле интересе, ки як доми 15 этажа сохтан. Шумо як бор Гонконга нигоҳ кӯ, кӯҳ да сохтагиаш, 100 этажа, кӯҳ далаи кӯҳ, 100 этаж шишагӣ сохтагия, 150 этаж сохтагия. Дар сари кӯҳ баш берунаш ҳама шиша. Шумо чор бетони хиники қоқи 15 этажа бисозед, ту мана бигӯ, ки Тоҷикистони ма обод шидага. Гил корида дар ҳамин раҳода гил Тоҷикистон обод шидага. Ҳама чизе ки мебине дар чишми мардум, ҳам пойтахта фақат реклама кунӣ. Мардум дар ӯ Кӯлобу Восеу Помиру Ғарму Тоҷикоботу Ҷегатолу иси дар кӯҳ пиштав ромити ёд, мардум ба хар мегарданд, флакҳои хар об кашидистанд, ӯро нишон натем. Ки и бадбахтӣ, валлоҳи қасам, то замоне ки мо нахезем, агар эътироз накунем, ку и айбай намеравад, ҳеҷ вақт айбай намеравад. И бадбахт иними 60 сум кат интернета ку, иними хаб кунем ку, валлоҳи қасам, иними хаб кунем, ё реаксияра нигоҳ мекунам, реаксияи мардума, ҳами бетарафӣ кунем ку, иним интернета 100 сумш мекунам, бардоштанаш мегирад. Ҳами свет чанд суме ҳозӣ? 20 дирамае, 1 киловатт свет 20 дирамае. Дар даврае ки мо хурд будем, 20 сол, 15 сол, 20 сол пеш, ҳами свет, нерӯи барқ 5 дирам буд, 5 дирам. Замоне ки ма ақл дар сарам буд, хеле ҳуш доштум, камтар ёд доштум, буд, 5 дирам буд. Як танимта бо як геси амо норак буд. Имрӯз як қимат геси ай 5 дирам оварданаш 7 дирам, 8 дирам, 10 дирам, 12 дирам, 14 дирам, 15 дирам, 18 дирам, 20 дирам, рӯз то рӯз бардоштанаш. Ишам анам хел мекунам. Хулоса, бихезе, эътироз тамоми ҷудо. Ҳеҷ гарта ҳеҷ чӣ намегам. Она шаво бара тибурмоди 10 000, 2 миллион тоҷика дар Россия, 2 миллион. Ту 100 нафар, ба Аллоҳи қасам, 100 нафарро пеши посол барова беста ку, Аллоҳ шоҳида, ҳеҷ кар ягон кас ягон чӣ намеган, хонагот ягон чӣ намеган. Унумҷа бире эътироз кунӣ, интернета нарха бардор, нарха бифро, ё поён мекунӣ, ё мо инҷа намерем. Ҳоло ки 2 миллиони ҳазор кас барова, бо чӣ қадар мешавад? Ё 2000 кас, ё 3000 кас, 10 000 кас, ҳамин 2 миллион, аслан ҳамин 2 миллионе ки мавҷуд дар Россия, ҳамаш бояд бихезанд. На танҳо муҳоҷирои Русия, муҳоҷирои Аврупо, муҳоҷирои Осиё, муҳоҷирои Амрико, ҳамаш. Ба интернет барои ҳамаи мо дар кора. Шахсан барои ма, шахсан барои ма, хонагиём қатима гап намезананд. Ман дар кори интернет надорум, дар хонаам вайфай дорум, метавонам ҳар моҳ 20 евро, вайфайам free, 50 000 мегабит саст додесаям. Барои ма боша, мегӯям, мада чӣ охӣ, ма дорум ку интернет. Лекин барои ҳама. Хулоса, мушкил ҳал шудани як дигар масъала, як масъалаи дигарам суҳбат кунем камтарак, ягон 5-10 дақиқа дига, иншалло, баъд пахши мустақиман ба охир бирасонем. Хоб, бо ба ҳамин наздикӣ дар марзи Тоҷикистон аскари тоҷика куштанд, дар марзи Афғонистон аскари тоҷика куштанд. Мо як чи ма фикр кардам. Худам ба худам фикр кардам. Ҳами 201-м дивизияи Русия, пойгоҳи низомии Русия дар Душанбе, дар Тоҷикистон. Ҳамин шартномае кардагиан, ҳамин омадагиан, барои чӣ омадагиан, бояд чӣ кор кунанд? Оё ҳамин касе ҳам кас ҳамира дар борааш фикр кард, интерес кард, ҳисобсу кард? Ё ба хотири омадагиан, ки дар Тоҷикистон вале то 2049-ра шартнома кардагиан, ки ё дар Тоҷикистон мемонад пойгоҳи калон, пойгоҳи 201-ми Русия дар Тоҷикистон мемонад ба хотири муҳофизати Тоҷикистон аз террорист, экстремист, қочоқи маводи мухаддир, ин ҳамиё, алалхусус барои муҳофизат кардан аз тарафи хатар аз тарафи Афғонистона, ба ҳамин хотир. Лекин шумо як бор фикр кардед, ки модоме ки ба ҳамин шарт омадагӣ бошанд, ё модоме ба ҳамин шарт омадагӣ бошанд инҳо, масалан бигирем, да мисолш бигирем, ба оддитарин шуморо бифаҳмонам. Як каса мегӯяд, ки дар як ҷо мебарӣ, дар як хона посбон мемонӣ, посбон мемонӣ. Посбон бояд дар куҷо бошад? Дар даҳани дарвоза нигоҳ кунад, хонаро посбонӣ кунад, ё ки барава ҳам сеюм этажа дар рӯи дивани, дар рӯи дивани мулоим бизана ва тахтаи шура бигӯям, ман хеле нигоҳ мекунем хонаро. Ё номхи кардагиам, пойгоҳи 201-ми Русия дар пойтахти Тоҷикистон, дар Гипразин, марз Афғонистон дар ким куҷо мондагӣ, салла тоҷик мекишанд, дар тоҷик мебарад, пойгоҳи низомӣ дар дуруни Душанбе, дар пойтахти Тоҷикистон кайф карда гаштаестанд. Ва Эмомалӣ Раҳмонам ӯро добро додагия, ки масалан чанд то имрӯз чанд ҷиноят карданд, дар Бохтар биромадан, дар Қирғанда тай турсик биромадан, арақ хӯрдагӣ маст дар хади кӯча задан, о духтар таҷовуз карданд, киштанд, ино мардака молу мулкша гирифтанд. Мақсад ки ё як бор як кас мегӯяд, ки ё Эмомалӣ Раҳмон қатъи ё чӣ доди гирифт кардагӣ, ту чӣ шартнома бастагӣ, ёра ту чӣ да овардагӣ, модоме ки барои муҳофизати, ҳифзи муҳофизати марз овардагӣ, ё дар пойтахт чӣ кор мекунанд? Ёра ту барои муҳофизати худат овардагӣ ё ки барои муҳофизати марз? Ё марзҳои Душанберо муҳофизат мекунанд ё ки марзи Тоҷикистона? Ини чизам ман мехостум бирасонам дар шумо, ки и Эмомалӣ Раҳмон и пойгоҳи 201-ми низомии Русияра барои муҳофизати худаш овардагиа, барои муҳофизати худаш овардага, ё шояд дар бараш ё дар байни ё чӣ шартномае, ки масалан барои ба фоидаи Русия шидагия и кор, пула Эмомалӣ Раҳмон гирифтагия, худашам хӯрдагия, барои ҷайби худаш пула гирифтагия, мегира ва инам дар назди мардум рӯша сиёҳ мекунад, ки ман барои муҳофизати марзи Афғонистон ёро овардагиам. Барои муҳофизати марзи Афғонистон дар пойтахти Душанбе қароргоҳшон, чӣ хел бифаҳмем ира? Ҳоло он ки бояд ё ҳамон пойгоҳшон дар марз бошад, дар марзи Афғонистон бошад, ҳамонҷа зиндагӣ кунад, ҳамонҷа бояд бестанд. Ё худоё накарда, агар ягон ҷанговаро будуранд, толиб полибу дигар будура, агар о зада зада то Душанбера меянд ва ё ба дар Душанбе муҳофизат мекунанд, ки намемонанд, ки дар марзи Душанбера будурянд, дарвозаи Душанбе чор тараф наместанд, ки намемонанд, ки дуруи Душанбе будурянд. Барои қавардагӣ фақат Душанбера муҳофизат кунанд. Ҳами хелаи. Озами нимшав я ӯ якта якта тара намега, ки ман омадистам. Як ябора ҳуҷум да мегзара. Аки тоё ай хоб мехезан, ай гипразим задаги як хелиш кледмаст. То мехезанд, то раҳкӣ мекунанд, то да марзи Афғонистон мераванд, ки ӯ ними Тоҷикистонро убур мекунанд. Агар худои накарда ки ӯ будурӯянд. Барои муҳофизати марз омадагӣ дар рӯи пойтахт чӣ кор мекунӣ? Пойтахт аёҷо қариб 500-600 километр дур. Ина и чизам дар фикртон бигире, ки и як рӯзсиёҳии оқи падари Эмомалӣ Раҳмон дигае, ки як рӯзсиёҳии дигае, ки онамо айними кишварҳо пула мегира, дар ҷайби худаш барои манфиати худаш рӯша сиёҳ мекунад, ки барои муҳофизати марз. Оли бо пойгоҳи низомӣ Хитоям дар дуруи замини хоки Тоҷикистон сохтиянаш, сохтиянаш, яъне сохтанаш не, сохтиянаш, яъне чанд қа пеш сохта будиянаш, мо нав хабардор шудем. И кишварҳо пула метаҳанд, и марионетка Эмомалӣ Раҳмонро пула метаҳанд, мегиранд, месозанд. Хай, кишвар дар кораш замин, дар кораш як ҷои майдони варзишӣ, тирпаронӣ, дигари дигар дар кораш. Ҳама кишварро дар кора. Кишвари бесуиб кишвари моа. Ки она дар шумо шумо дидем, ки ҳами пойгоҳи низомӣ дар марз мондагӣ меоянд, машқҳои тамримошона дар ҷои маҳаллаҳои одамнишин, мардум зиндагӣ мекунанд, дар ана ҳамҷо гузарондистанд. Дидем мову шумо, чандча огоҳ шудем, тирошон дар хонаҳои мардум задан, дар чирдакҳои мардум задан, кӯдакҳои мардум кафидан мурдан, ай тири аймо мурдан, ай бомбашон, ай дигари дигараш чанд одам осеб дид, чандш мурду, чандш захмдор шид. Ай тамрини пойгоҳи низомии 201-ми Русия. Чӣ қадар ё наглиянд. Вай доступам ки дудагия барои ё Эмомалӣ Раҳмон. Эмомалӣ Раҳмон. Инам яке аз бадбахтиҳои лаънатигиҳои ана ҳами валади зинои Эмомалӣ Раҳмон аст. Барои и ягон чи барои муҳофизати марз нестанд ӯ фақат барои худшон дар Тоҷикистонанд ва инам ҳаққи будагишона пулша дар Тоҷикистон пардохт мекунанд дар сурати ҳисоби инаин пешвои миллат. Боқӣ монда оз мо комментариро мехонем, ягон саволе агар дошта боше, агар бинависед, надошта боше, ба охириш мерасонем. Мо бихонем комментариро, чӣ гуфт. Ягон фоида нарасашон ростӣ наздик омадагиай. Кай сар мекунем ҷанга? Э, бародарҷон, ҳамун ҷанг не, оли аввал ҳамун онаму буромадан, гап задан худаш ози ҷанги иттилоотӣ, ҳам ҷанги иттилоотӣ аввал омода бикӣ. Мо болоша бубинем. Бародари азиз, бародар, дар оянда дар бораи зиндонҳои Тоҷикистон барнома мекардем. Зиндонҳои Тоҷикистон, бародарҷон, ба зиндонҳои Тоҷикистон агар ягон бисёрам хеле ростӣ бачаҳо маро савол мекунанд, ки бародарҷон, дар ин масъала видео бикӯ, дар он масъала видео бикӯ ё дар дигар масъала видео бикӯ. Ростӣ чизеро ки ман надидагӣ бошум ку, ман ҳар як ин гапзанинам як илҳом айда, як меоя, як чизеро ки дидай, оина ҳамун чизи дидагӣ метавонӣ ки гап занӣ, шарҳ битӣ, хеле усуд кашокаш кунӣ. Мо ранги ӯ кучикои Эмомалӣ Раҳмон наметавонем, ки пеши хун ягон темара хеле хеле фикр кунем, бубофем, иша дар нимаш туғриш кунем. Чизере ки ман реал набинам, ҳақиқат набинам, ман наметавонам гуфта, ки ина и хела ё ӯ хела. Ягон хабар, иттилоот дошта бошӣ, парто бибинам, тамошо кунам, бифаҳмам, оиди ҳамо ҳисоб бутонам, ки гап зада бутонам, буром гап занам. И тарафдорои Раҳмонов ба тоҷикӣ менависад, лекин 80%, 80%-ша мардак. Тарафдори Эмомалӣ Раҳмон як барзагон созӣ мара гуфтида бошад, агар ман алҳамдо созам. Анаско ягон гапи хуб навис. Гапи хуб, Раҳмонов истеъфо меша, бародар. Қари Эмомалӣ Раҳмона канон накора. Раҳмонов кия? Раҳмонов пешвои тоҷико. Раҳмонов не, Рихмонов. Натури ҳам хела. Хоб, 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 хоб. Ям бадбахтиш ҳамае ки о 2020 ҳамо гуфтум, ки ҳаму намехоҳад, ки мардум хабарҳо огоҳ бошанд. Чи и колхозчие савод надора, ай куҷо давлат пеш меравад? И на танҳо худаш бадбахтии худаш колхозчи, майли, уну вазири вазирош иқа иқа долбоёб овардагиай. Қурбоншоҳ иқа долбоёб овардаги мондагиай. Чи вазири саноаташ, чи Нуриддин Саид вазири маориф, ҳам нигоҳ ки латукубатсаша. Ё вазирам ба забони тоҷикӣ суҳбат кардан наметавонам. Ака Абдулҳай ай Дортмунд чанд қад дурӣ? Бародар, зиёрат биёен. Акае ки чери кӯҳистонӣ мега 600 км. Ай Дортмунд 100 километр. Бародари кӣ буд? Парвиз ТЖ. Ай Дортмунд 100 километр ай. Дар Кёлн ай Дортмунд 100 километр масофати раша. Бек сабур, ман китоб мехонам. Дина марди судхӯр. Ӯ ҳамун хеле китоб мехонад. Рӯша сиё кард, просто фақат гуфт, ки ҳозир мисол рӯзноманигор ки суол накунад гуфта, ба ҳамин хотири гапа гуфт. Хуб, иншаалло, мо ягон суоли дигар набоша. Ҳамин вазиро тоҷикан ё не? Ё вазиро ҳамдитиш тоҷикай. Вазири корҳои хориҷӣ, дохила қати ҳамин Саймон Латифов, қати Рамазон Раҳимов тоҷики оригинали тоза шаҳр намеоянд. Бо дигароша намедонам. Чи? Ба падари ман хеле монандӣ. Шояд. Хулоса, иншаалло, ки мо ака дигар бародаро кӯшиш мекунем, ки ҳамо видеомона тариқи пахши мустақим бикунем. Ами дар Ютуб ҳамаха ягон кас суол пайдо мешавад, ягон чӣ мешавад. Агар суҳбат кардани, мисол, телефонӣ мехоҳем, дар Фейсбук Абдулҳай Абдулҳай бинависем, ба ҳарфи лотини англисӣ қадр Абдулҳай Абдулҳай бинависем, суратро мебарад. Абдулҳай Халифаам ҳастай, ӯ личка маҳкам шидагиай, боз Абдулҳай Абдулҳай қатъи ҳастай. Дар ҳамон Фейсбук бинависем, метавонем, ки тариқи ҳамонҷо, Фейсбук мессенҷер аст, тариқи мессенҷер суҳбат бикунем. Агар ягон суҳбатҳои муҳим дошта бошем, метавонем тариқи ҳамонҷо бидроем, суҳбат кунем, алоқа кунем, бо ҳам суҳбат бикунем, ягон суол, ягон чи бошад. Ва номерои телефонам ҳамонҷо навистагиай, Фейсбук дар дар таи аккаунт сурат навистагиай, Вайбер, Ватсапи мо. Метавонем, ки ҳамонҷа ҳамон рақамҳоро ҳамҷо мегирем, суҳбате дошта бошем, ягон суҳбати хоҳиш суҳбат кардан агар ягон кас дошта бошад. Барои дар ростша бугум, ман комментҳоро мехонум. Як ҳафтаи аввалша ман комментҳоро мехонум, баъд зиёди баъд мешавад, баъд гирду ягон ча, мисол, мерава, исус мешавад, дигар бо мумкин ягон гузара барава, набинамаш. Не ки ман комментҳода ҷавоб наметам, дар чида, дар Ютубда ман ҷавоб наменависам. Инҷа хай менависам, ёз ман ҷавобшам мегӯм. Ака, бисёр бисёр кун эфир, як моҳда як бор мекунӣ. Занг мезанам. Не, бародарҷон, эфир ростӣ, иншаллоҳ, мо кӯшиш мекунем эфира бикунем, бародарҷон. Хеле ки ами лайв ҳам мекунемву инак нав якум бор кардем, иншоалло мекунем, аз пас иншо кӯшиш мекунем бикунем. Ростӣ, мо ӯ касое ки, масалан, бисёри, мисол, блогерое ҳаста, ҳар як иним ҳар видео пидеои бемаъниву дигаре дигарам, ягон чи, ягон сурат духтара мондан, ягон чи мондан, ва даҳшат немекия парондан, ва даҳшат немекия задан, ӯ, масалан, барои пулкоркунӣ мекунанд. Хеле, мисол, кӯшиш мекунанд, ки як роҳи зиндагишон як кор кунанд, ки ҳами хулоса, ки мардум тамошошон кунанд, пул кор кунанд. Барои мада, мисол, ман мардума нигоҳ мекунам, чӣ қадар тамошобин ҳамун видеоро тамошо мекунад, чӣ қадар талабгорош ҳастай. Баъд ҳамурам идея мешин, ки ҳар вақте ки илҳоми гапзанӣ меояд, ман дили худма холӣ мекунам барои худам. Агар, мисол, барои пул кор кардан Ютуб, дигар и хеле чиз нест мада. И хеле чиз агар мебуд, ман мумкин ки барои ман интернет мушкил нест, вайфай хона даста хеле фрая, ҳар рӯз метавонам, ки як видео бикунам, хеле ягон сурат дихта кунам, хеле як фотошоп, ягон чизи интерес бинависам ё ягон чида партомош. Лекин мо наметавонем ҳар чи биқапем, ҳар масъала. Мо бисёртар масъалаҳои доғи рӯз, масъалаи ҷомеа, масъалаи мардум, масъалаҳои сиёсӣ, ҳамин масъалаҳо шава меояда, суҳбат мекунем, дигар масъалаҳода не. Лекин хай, кӯшиш мекунем, иншаалло, ки дигар лайв сар битем, лайв хубтар ба фикр мешавад. Кия гуфтаӣ? Бег биги дига. Баҳриддин Аюбӣ кие? Бародар Анас нависта, Баҳриддин Аюбӣ, Баҳриддин Аюбӣ маро гуфта. Чӣ манзури гапта нафаҳмидам, Анас. Анас ҳақ. Хоб, хай, ягон суоли чӣ набошад, ман иншалло ки худоҳофизӣ мекунем. Ростӣ, ман аз намебинам, ки ягон чизи бемаъне қатъӣ ҳуши мардума дар гап бигирам. Агар не ки инами истодан, инамиҷа мардума дар лайв да қапидан. Инамида унамо, масалан, нафарое ки них лайф да мехапанд, местанад, инам лайфда учётчикшон кор мекунанд. Ман мегӯм, ки ада маҳкамаш кунем, ки видео дроз нашавад, ки мардум тамошош карда бутонанд, тамошош бикунанд, барои мардум як чӣ бигиранд, мардум як чӣ барои худшон бигиранд. Хоб, бошад, дигар суоли зиёд нашид. Баҳриддин Аюбӣ бародари Мубориз? Валлоҳу аълам, бародар, ман манзурта нафаҳмидум. Хайр, бошад, дар паноҳи Аллоҳ бошем. Ҳар яке шумо тамошобино, ба хотири Аллоҳ ҳамин видеоро поделить кунед, мардум тамошо кунанд, бибинанд, як ягон чи барои худшон бигиранд. Ин чизое ҳасте, ки мо таҷрибаоша мо ай чанд кишварҳо дидем, таҷрибаоша барои мардуми Тоҷикистон пешниҳод кардем, ки ҳамин корро ҳам та бикунем, ҳам хел ранг мегирад. Агар бовар накунед, ҳамин фалон фалон кишварро бизанед, таърихошо бибинед, ки чӣ кор кард, чӣ кашид. Дар бораи интернет чӣ гуфтанӣ, форс? Дар бораи интернет, бародар, як соат, як соат гап задем. Камтар видеоро, амо чия, лайфа қафо бигардон. Дар бораи интернет бисёр чӣ гуфтам. Дар Тоҷикистон анҷо мебинӣ. Акаҷон, худтон ай гурӯҳи 24-ем? Дилшод Шамсов. Хоб, бошад, Аллоҳ ҳамаи мо шумо нигаҳбон бошад. Ман, иншааллоҳ, нол як видеои дига, и видеое ма дар сари замин чӣ партум, хеле сифатш бемаънӣ омад. Яли я намуд як сари замин дига мерам, я намуд алафи дигай, ай ӯ чӣ тайёр мекунам, масла барои мошин. Ман чиа барои шумо нишон метавам, чӣ хеле ай.